матлуба иззатова 5 моҳ пеш бо фарзандонаш дар карантин буд, вале маъмурони иҷрои қарори додгоҳи ноҳияи Восеъ онҳоро аз манзилашон берун карданд. ин зани 45 сола давоми карантинашро бо фарзандонаш дар рӯи ҳавлӣ гузаронид. тӯли 1 моҳ фарзандонашро дар берун табобат кард. то ҳозир гӯё ки ҳеҷ ёрдам надаминамо зурм омад, хай берунда борун зад, барф зад, маҷбур шидем ки дар ҳамин хонаро бо ҳуй кунам, меҳнати дасти худмо гулаком. меҳрангез духтари матлуба ҳарорат мекард. ин духтари 11 сола як каме сиҳат шуд ва мактаб рафт, аммо ҳарораташ дубора боло рафт. тас мекам ами даму берун бо хунукида бо амҷо мактаб мерафтем. очамо аком ҳамаш касал буданд. нарасидани кӯмаки тиббӣ ду духтари ноболиғро маҷбур кардааст ки ба президент нома нависанд. наистем ки ами моро дастгирӣ кунед, мози дар вазъияти безебем, моро хона пеш карданд, ҳамаи мо касалем, навистем амтари рӯйкем. матлуба мегӯяд ӯ аввалин нафари хонадон буд ки гирифтори илтиҳоби шур шуд. ӯ 3 духтар ва 2 писар дорад. то моҳи сентябр дар кохи фарҳанги ноҳияи Восеъ кор карда зиндагиашро пеш мебурд. ҳоло ӯро аз кор озод карданд. ин зан мегӯяд ки дар давраи пандемия маъмурияти мактаб танҳо ба 1 духтараш кӯмак кард. хеле оз инам ҳастан, хел дарс рафтсан ки бесавод намонанд. мақомоти давлатӣ бар инанд ки дар пасманзари кӯмак ба оилаҳои осебпазир пандемия ба кӯдакон асари зиёде нагузоштааст. ба гуфтаи онҳо аз моҳи июн ба ин сӯ дар чаҳорчӯби як тарҳи кӯмаки иҷтимоии бонки ҷаҳонӣ ба 50 000 оилаи камбизоат ёрии якдафаина расонида шуд. ҳаҷми ин маблағ $3 миллион ва маблағи кӯмак барои ҳар хонавода 500 сомонӣ гуфта мешуд ва бояд хонаводаҳоеро ки камбизоат ҳастанд ва кӯдакони зери 3 сола доранд фаро мегирифт. аммо бархе аз падару модарон мегӯянд бо вуҷуди вазъи тоқатфарсояшон камтарин дастгирии мақомотро надиданд. дилфузахон баъди марги шавҳари муҳоҷираш 8 фарзандро ба танҳоӣ бузург мекунад. ӯ ҳам сарнавишти мисли матлубаро дорад. дар авҷи бемории коронавирус ва аз тарси гирифтор нашудани кӯдакон ба беморӣ корашро аз даст дод. мегӯяд бо ҳунари дузандагӣ зиндагии хонаводаи бузургро таъмин мекунад, аммо ин маблағ кофӣ нест. ӯ дар рӯзҳои сахти пандемия борҳо аз мақомоти маҳаллӣ кӯмак хостааст. Просто отказ кардем, гуфтан ки что бюджети ҳукуматанда в данное время ваяш нест, пуляш нест барои шумо ёрдам кардан. Гуфтам, ман даже ҳукуматанда гуфтам, как это так, гуфтам, 8 бача май хизмат мекунад, пага бега, гуфтам, калон шавад, ага давлат ба, ага давлат ман ба нашад, ага бачаи ман худам хизмат кардам ба, чихе метиям ман ба давлат ба, гуфтаги чахуманда ман пеши то ҷанобу мерам, ман ҷанобу мегӯям, гуфтаги чахуманда ман гуфтам ки бе магур равед, ҷаноб рафта гӯед. ин зан мегӯяд дар соли 2019 хонаводаи онҳо ҳамчун камбизоат сабт шуда соли гузашта кӯмакам дарёфт карда буд. аммо бо вуҷуди доштани кӯдаки 3 сола имсол натавонист ҳадиаққал кӯмаки якдафаинаи мақомотро дарёфт кунад. ҳарчанд мақомоти расмӣ гуфтанд то имрӯз аллакай 70% ин хонаводаҳо кӯмак пулиро дарёфт карданд. ахиран юнисеф бунёди атфоли созмони милали муттаҳид ҳам дар як гузориши тозаи худ оқибатҳои манфии бемории COVID-19-ро барои кӯдакон бозгӯ кардааст. ин созмони байнулмилалӣ гуфтааст бо вуҷуди он ки кӯдакон ин бемориро сабук пушти сар мекунанд, аммо таъсири он ба таълим, ғизо ва сиҳатии онҳо барои фурсати тӯлонӣ боқӣ мемонад. давоми пандемияи COVID-19 як фарзияи ботиле вуҷуд дошт ки кӯдакон гӯё ба ин беморӣ гирифтор намешаванд. ин аз ҳақиқат дур аст, дар ҳоле ки кӯдакон метавонанд бемор шаванду ба дигарон ин бемориро паҳн кунанд, аммо ин танҳо оғози зарар аз пандемия аст. хатаре аз ин ҳам бештар ба кӯдакон ин поин рафтани сатҳи хизматрасониҳои аввалия ва афзоиши сатҳи камбизоатӣ мебошад. тибқи гузориши тозаи юнисеф дар ҷаҳон аз ҳар 9 сироятёфта ба коронавирус 1 нафар навраси то 20 сола буданд. ҳукумати тоҷикистон аз нашри иттилоъ дар бораи ҷинс ва синни беморон ё фафтидагон аз коронавирус макон ва касбу кори онҳо худдорӣ мекунад. аз ин рӯ маълум нест ки чанд нафари беморон наврасон ҳастанд, аммо иқрор мекунанд ки ҳеҷ ҳолати фафти кӯдакон аз ин беморӣ сабт нашудааст. агар мо
сол ба сол нигоҳ кунем, тамоили пасшавӣ дар ҳамин гурӯҳи бемориҳо ҳам ҳаст ва фафт аз бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ки ҳозир дар ҳама ҷо пандемия мегӯем, дар байни кӯдакон дар як сатҳ мондааст аз бемориҳои илтиҳоби шадиди роҳҳои нафас ва илтиҳоби дутарафаи шуш гӯем агар 0.7 промили мондагӣ ҳаст аз бемороне ки фафтидаанд. таҳқиқоти юнисеф аз коҳиш ёфтани ҳадиақал 10% хизматрасонии тиббӣ барои кӯдакон дар шароити пандемия хабар додааст. мақомоти тоҷик ҳам мегӯянд ин вазъро мушоҳида кардаанд. агар дар аввали пандемия бисёр волидайн аз тарсе ки кӯдак бо дигар беморӣ дар ҳамон марказҳои саломатӣ ки муроҷиат бисёртар мешуданд, хеле фоизи ба гирифтани эмгузаронӣ дар як коҳишам ёфта буд. коршиносон ҳам аз осебпазирии тоҷикистон дар баробари пандемия ҳарф мезананд. онҳо мегӯянд кӯмакҳои давлат дар давраи пандемия ба хонаводаҳои серфарзанду камбизоат хеле ночиз буд. дар деҳот вақте масалан мардум аз даромад калонсолон аз даромад мондан, ин худ ба худ ба зиндагии кӯдакон таъсир мерасонад. яъне наметавонанд барои фарзандонашон либос харанд, наметавонанд барои фарзандонашон ғизои дуруст харидорӣ кунанд. ин ҳатман таъсири бевосита ба кӯдакҳо метавонад расонад. ҳоло 42% аҳолии 9 миллион нафараи тоҷикистонро кӯдакону наврасони то 18 сола ташкил медиҳанд. бинобар омори расмӣ дар тоҷикистон 182 000 хонавода камбизоат ҳастанд, вале бо шурӯи пандемияи коронавирус ва аз кор маҳрум шудани садҳо нафар дар тоҷикистон ва русия эҳтимол меравад шумораи чунин хонаводаҳо бештар шуда бошад.